салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯз аст анами намуд халатакои новинкаи фасонаки соли нави омадагиай. Размеро духтаро ML 1XL то 2XL размер дорем. Нархш духтаро 180 сомони, нархи донашар оптон гирем боячи арзон мекунем. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. Ба духтаро нами халатҳоро мепурсидем, расветкош кам буд, аллакай бисёр расветкош омадагиай. Размеро ҳаст духтаро, нархи иёш духтаро 220 сомони, и қатор саркадагӣ то ини сурха, баъд анамихел 220 сомони. Бори бишкек духтуш турки духтарако. Духтарако байни намуд махировка омадагиай, ирам аҷоибот хушрӯ киса дора духтаро, размеро I L то 5XL то 5XL денҷако. Нархш духтаро 210 сомони, махировка духтаро, ҳамха гармгири хушрӯя ки ира мепӯши зимистонда ҳоҷат ба ягон чиз ки дар хунҳо гарм шудагида ҳоҷат нест айбуло ягон чизга пӯшӣ. Гарма как. Нархш 200 сомони, нархи донаша оптон гирем бо ячи арзон мекунем. ба духтарако ини намуд халата омадагиай, ёш 170 сомони, фирмаи Аслия. Ҳамаи анамирам духтарако размер дорад. Нигоҳ кунед. Бо чизе ки дар ин навор мебинем, бо ё ҳамаш расветка дорад. Возврат надорем духтаро, дар ҳолати дефект фақат алиш карда мешавад духтаро. Доставка ба ноҳияҳорам дорем. ҳарз мепурсем, ман номбар карда наметонам. Тоҷикистон киши духтаро, ҳама ноҳияша доставка дорем, то Помира доставка дорем духтаро. ба духтарако фирмаи Робия ҳастай, иёрам 180 сомон. ина духтаро расветкошон ҳастай. Касе харидори аниқай, марҳамат, доставка ҳаст духтаро. Конкретни харидорро хоҳиш мекунам банависан. боқӣ сарбаланду обод бошад.